Корея дар шаҳри Душанбе метро месозад. Агар ба хизмати ҳарбӣ наравӣ, занг гирифта наметавонӣ. Ӯ касое ки якда гапи қабеҳ мегӯянд, бовар кунед ба гапҳои шумо ман дилхаста намешавам. Як моҳ мешавад ки ман вақте ки дар YouTube видео мекунам, мепардом, видеоҳои ман пул кор намекунанд. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷе, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахборот мерасонам ва дар давоми видео комментарияҳоро мехонам, ба саволотон ҷавоб мегардонам. Видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед ва ба дигарорам равон кунед. Ахбороти мо оиди Корея дар Душанбе метро месозад. интизор меравад. Корея дар шаҳри Душанбе метро месозад. дар ин бора вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дода афзудааст ки маросими ба имзорасонии ёддошти тафоҳум миёни вазорат ва ширкати роҳи оҳани миллии Корея сурат гирифтааст. гуфта мешавад, ҳуҷҷати дахлдорро вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим ва директори иҷроияи ширкати роҳи оҳани миллии Корея Ким Хангён ба имзо расониданд. манба меафзояд, зимни tasвиби ҳуҷҷат Азим Иброҳим зикр намудааст ки ба имзорасонии тафоҳумномаи мазкур барои ба роҳ мондани ҳамкории мутақобилаи судманд заминаи ҳуқуқи фароҳам оварда имкон медиҳад ки ҳамкории дуҷониба ниҳодҳои ду кишвар қавӣ карда шавад. яъне ки дар шаҳри Душанбе метро сохта мешавад. ин қарор аз ҷониби вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим ва директори иҷроияи ширкати роҳи оҳани Корея ба имзо расидааст. яъне ки барои ҷумҳурии Тоҷикистон иран боз яке аз пешравиҳои хуб мебошад ки дар шаҳри Душанбе метро сохта шавад ва умедворем ки рӯз то рӯз ватани мо, шаҳри мо аз идам дида ободтар шавад. ки аз куҷо то куҷош метро сохта мешавад, иш гуфтагӣ нестаи айни ҳол ва агар ягон ахбороти дигар ки мо дастрас кардем, ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. як чизи дигаро ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам. касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки виездошон ба Россия кушода ё ки маҳкам, дар рақамҳои WhatsApp рӯи экранда ҳастанд, муроҷиат кунед, проверка мекунед. Ибодулло Қаразода нависондаед: бародар, ман через Беларусия омадам, акнун чӣ тавр ба хона равам, илтимос ҷавоб гӯед. яъне ки барои маҳкам шидани виездат бугӯй, агар дар ҳоле ки вақти пеш ту ба Беларусия вориди Россия шидаги бошӣ ва нелегали омадагӣ бошӣ, дар ҳоли биромадан виездат маҳкам мешавад. вале агар ба Беларусия қонунӣ омадагӣ бошӣ ва паспортат печат дошта бошад, дар Россия қарор доштанада ҳамаи ҳуҷҷатот соз бошад, ягон монеагӣ намешавад. бародар панда нависондаед: ассалому алайкум акаи Сорбон, агар ҳами коммента бихонен ҷавоб битем. агар ба хизмати ҳарбӣ наравӣ, занг гирифта наметонӣ, мега ҳами роста ё ки не? не бародари азиз, и гап рост нестай. Ҳаҳоров нависондаед: ба 120 сомонӣ баробар шидагиад через карта, яъне курси рубла дар назар дора. иншааллоҳ ки рӯз то рӯз боз ба мисли аввала бармегарда ва ҳамун 150-160 сомон мешавад. Саторов нависондаед: салом алайкум акаи Сорбон, як бародармон як сол шид ки бепатент кор мекунад ва он метавонад ба Тоҷикистон равад ва ягон бор милитсия қапидагиш нест. бародари азиз, бо диққат гӯш кун. вақте ки ӯ бародари ту вориди Россия шидагия, мигратсиони картаи работа гирифта ворид шидагия ва дар ҳоле ки бе патент кор кардагия, ӯра ягон бор милитсия қапидагӣ нести, ягон проблема шидагӣ нестай, вале дар айне ки Тоҷикистон омаданӣ мешавад, дар аэропорт таможнида мигратсиони картаи шуморо мегиранд ва мигратсиони картаро ки гирифтанд мехонанд ки работа нависондагия, ай ту патент мепурсанд. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки мепурсанд, патента нишон мегӯянд ва дар ҳоле ки мегӯй патент надорам, мумкин ҳастад ки депортатсият кунанд дар ҳамон аэропорт. Одинаев нависондаед: саломат бошӣ ака, хабарои рост, ин хела хизмат дар ҳаққи бародаро ва пешравии халқи тоҷик. ҳазор раҳмати калон ана ҳами хели нафароида ки моро суханои хуб менависонанд ва мотиватсияи моро зиёдтар мекунанд. аз ҳамаи шумо миннатдорам ва кӯшиш мекунам ки баҳри ҳамаи шумо рӯз то рӯз барномаҳоро зиёд кунам ва доим дар хизмат бошам. ӯ касое ки якда гапи қабеҳ мегӯянд, бовар кунед, ба гапҳои шумо ман дилхаста намешавам ва дилшикастарам намешавам. чӣ хеле ки ман корма давом додаистам, иншааллоҳ ки танам солим боша, боз корма давом додан мегирам. ҷобир Саидов нависондаед: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. намешид ҳамира бепул мекарден проверкара, як дастгирӣ муҳоҷирон мешуд
бародари азиз, бепул яъне ки ман худам тонистестам чӣ қадари мақсад хизмат кардестам, яъне ки ба саволҳои мардум ҷавоб гардонида барномаҳо карда пешниҳод кардестам, вале ӯ шахсияте ки въезда проверка мекуна вай ягон шиноси ман нестай ва ман наметавонам ки ӯра бигӯм ту бепул мардум да проверка кун. Як чиза ба назар бигирем ки мақсад ӯ инсонам вақти худша сарф мекуна, ба ҳамин хотир пули як ночиза муқаррар кардагиай барои проверка кардани документ. Фарух Азизов нависонда: салом алейкум акай Сорбон, YouTube толика Москва закритӣ мешава ё Тоҷикистонда мешава? Сайтҳое ки закритӣ мешаванд толика Москвада ё ҳамаи давлатҳода? Илтимос ҷавоб диҳед. Боши ака, Аллоҳ нигаҳбонтон, зинда бошен. Пешакӣ раҳмат, юрист Тиҷей. Яъне ки Федератсияи Россия яъне ки ҳамаи сайтҳо танҳо дар дохили Россия баста шудагиянд. Мисол, сайти Facebook, TikTok, Instagram ва YouTube. Мумкин дигар сайтҳоро ҳам дар рӯзҳои оянда баста кунанд. Ва ногуфта намонад ки баста кардан ин маънои ӯра надорад ки поли сайтҳоро маҳкам мекунанд. Просто монетизатсияҳошона киштагиянд ва пул кор карда намешавад. Мисол мегирем, агар тӯли 2 ҳафта зиёд шидина, тақрибан 1 моҳ мешава ки ма вақте ки дар YouTube видео мекунам, мепардом, видеоҳои ма пул кор намекунанд, ба хотире ки странаи ини канали ма Россия мебошад. Ба ҳамин хотир канали ма тӯли 1 моҳ мешава ки пул кор намекунад. Ва касое ки агар натонанд ҳамин сайтҳо даромада, программаи VPN скачат кунед ай Play Market-ҳои телефонатон ва странаи программаро давлатҳои дигар бимонед, метавонед ки озод истифода кунед. Давлатов нависонда: салом акай юрист, ма дар курси 4 мехонам. Мо агар гостора пеш аз тамом шудани аблава супорем, дар ҳамин призифи баҳорӣ ба хизмати ҳарбӣ мебарандмон? Илтимос ҷавоб диҳед. Бале бародари азиз, агар ки гостотон барвақттар буд шававу айни даъват ба хизмат боша, шуморо ҳам даъват мекунанд. Саид Икромов нависонда: ассалому алейкум ака, савол дар бораи патент. Ман аввай Тоҷикистон омадам, дар шаҳри Калининград патент кардам ва ба шаҳри Перм омадам. Муваққатан метавонам ба патенти пешина гаштан гирам. Сурок дора, агар пулша ба нархи ҳамон шаҳр спорем. Не бародари азиз, патенте ки мисол ту дар Москва мегири, мисол ту ба ӯ патент дар Питер кор карда наметавонӣ, ё ки дар ҳамун ҷои шаҳре ки ту худат гуфтӣ аз ҳамун ҷо патент гирифтагӣ бошӣ, дар дигар шаҳр ба ӯ патентет кору фаъолият карда наметавонӣ. Дар ҳар куҷое ки зиндагӣ мекунӣ ва кору фаъолият мекунӣ, ту бояд ки патенти ҳамунҷаро дошта бошӣ. Алиҷон нависонда: илтимос ҷавоб диҳед. Салом алейкум акай Сорбон, ҳамаи видеоҳои шуморо бе пропуска тамошо мекунам. Як саволи маро ҷавоб медоден. Зренияи чашмои ма пастай. Агар ма даводав кунам, ай хизмати ҳарбӣ маро озод мекунанд ё военни билет метиҳанд? Пешакӣ ҳазор раҳмати калон. Агар ту даводав кунӣ, военни билети нигодни дастрас карда метавонӣ ва аз хизмат озод мешавӣ. Шарифов нависонда: салом алейкум акай Сорбон, 16 бошид, саволи маро ҷавоб надоден. Нашоти донишгоҳ военниш лимит мешава, яъне военни билет метиҳанд. Ҳамин рост боша акай? Як бор ҷавоб амира бите, пешакӣ раҳмат. дар ин бора ягон қарори нав биромадагӣ нестай, военни кафедраҳо аз донишгоҳҳо бардошта шуда. Ошиқи лайф нависонда: салом алейкум акай Сорбон, чӣ хел фаҳмем ки штрафҳои мо аннулировать шудагӣ ҳаст ё ки не? Яъне штрафе ки шумо дар Федератсияи Россия меспорен дар база то муддати 3 сол меиста ва баъди 3 сол база тоза мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Ва ягон саволи иловагӣ дошта бошен, агар дар комментария binavисонед, барномаи дигар ҷавоб мегардонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.